салом дӯстон, имрӯз мехоҳам дар бораи ҷигар ва чӣ тавр он равған мегирад ба шумо каме маълумот диҳам. Аз наворҳои пештараи мо шумо аллакай медонед ки ҷигарро ҳамчун як лабораторияи организм меҳисобанд. Аз ин рӯ дар организми мо чӣ токсинҳое ҷамъ мешавад, чӣ заҳрҳое ҷамъ мешавад, он дар ҷигар коркард карда мешавад. ҳатто чӣ доруҳое ки мо истеъмол мекунем, ҳамаи онҳо аввал дар ҷигар коркард мешаванд. аз ин рӯ нигоҳ доштани саломатии ҷигар барои ҳар як инсон хеле зарур аст. агар шумо наворҳои моро оиди ҷигар, бемориҳои он ва тарзи дурусти истифодаи маҳсулотҳо барои табобати ҷигар тамошо накарда бошед, дар боло ба шумо подсказка мемонем, ки даромада бинед. ҷигар чӣ тавр равған мегирад? вақте ки мо аз ҳад зиёд хӯрокҳои хамирӣ, равғанӣ истеъмол мекунем, тарзи ҳаёти солим намебарем, кам ҳаракат мекунем, ин албатта ба ҷигар таъсири худро мерасонад ва ҷигари инсон дар ин вақт бо зӯроварӣ кор мекунад, яъне нагрузкакатӣ кор мекунад. равған гирифтани ҷигарро дар тип жировой гепатоз ё ин ки жировая дистрофия печени ё ин ки стеатози ҷигар меноманд. оҳиста оҳиста ҳамаи он токсинҳо, моддаҳои зарароваре ки мо ҳангоми истифодаи хӯрокҳои равғанин ва хамирӣ ба организм ворид мекунем, он ба ҷигар рафта ҷамъ мешавад. ҳамон равған ё чарбуе ки дар ҷигар ҷамъ мешавад, он дар ҳуҷайраҳои ҷигар меистад ва номашон триглитсириди мебошад. триглитсиридҳо равғанҳое мебошанд, ки ба организм хеле зарари калон мерасонанд. аввал онҳо дар сатҳи болои ҷигар ҷамъ мешаванд ва агар табобат накунему аҳамият надиҳем, оҳиста оҳиста ба даруни ҷигар рафта метавонанд ҳуҷайраҳои ҷигарро вайрон кунанд. чунин ҳолат дар 1-2 моҳ рух намедиҳад. барои ба он ҳолати омадан, ки равғанҳо ҳуҷайраҳои ҷигарро вайрон кунанд, солҳо дар кор аст. баски ҷигар як хусусияти хеле муҳим дорад, он барқарор мешавад аз нав. дар кадом ҳолате ки дар шумо муайян карданд, ки ҷигари шумо равған гирифтааст, шумо метавонед онро бо пуррагӣ барқарор кунед. ҷигар ки як узви хеле бақувват мебошад, дар марҳилаҳои аввал шахс ягон чиз эҳсос намекунад ва ҳатто пай ҳам намебарад, ки ҷигари он равған гирифтааст. барои муайян кардан, шахс бояд аз ташхиси ультрасадои узвҳои дарунӣ гузарад ва якчанд намуд анализҳоро супорад. дар ташхиси ультрасадо мумкин ба шумо нависанд, ки жировой гепатоз ё ин ки стеатози ҷигар. ин аллакай маънои онро дорад, ки ҷигари шумо равған гирифтааст. дар таҳлилҳои хун бошад, баланд шудани холестеринҳо дида мешавад, махсусан триглитсиридҳо ва липопротеиди низкой плотности. гоми духтур ба шумо барои беҳтар кардани кори ҷигар доруҳо тавсия медиҳад, ба монанди фосфоглиф, эссенсиали, гептрал ё ин ки ягон намуд гиёҳҳои дигар. танҳо истифодаи ин доруҳо кофӣ нест. барои пурра барқарор кардани ҷигар бояд ҳар як шахс истеъмоли хӯрокҳои равғаниро кам кунад. бисёртар меваю сабзавот бояд истифода баранд, махсусан каду, лаблабу ва капуст, чунки ин сабзавотҳо кори ҷигарро бениҳоят нағз мекунанд. камҳаракатиро аз байн баред, бисёртар ҳаракат кунед, бо варзиш машғул шавед, бисёртар об нӯшед. агар ҳамин тавсияҳоро шумо истифода баред, шумо албатта метавонед ҷигари худро пурра барқарор кунед.